ҳамдорон азиз, давом метем навор аз боғи акаи Усмон, шаҳрисор, деҳаи шӯроби Искандар ва мо омадем пеши ниҳоли олуи венгерка. Ин олуи венгерка. Дидед? ҳозир ман газида мебинам ки ин чӣ намуд дохилаш олу бошад. Инаш бошад олу, фикр мекунам стенли бошад, анамон олуе ки хушк мешавад. Ман овардагӣ будам, додагӣ будам ва гумонам ҳамин бошад. ҳоли хом аст. Анинаш венгерка. пухта аст. Як аҷоиб мазза дорад. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. олуи венгерка. дарунаш мармалад борем, бинед? об надорад ин. об надорад. Инро агар ҳам хидатани девол занед, ин мекафада обаш намеброяд. Аненаша бинед чӣ хел бисёр дорад. ниҳоят меваҳояш калон бисёр ки бас аст, бинед дар он пур аз олу. бинед олура. олуи венгерка. барои чӣ венгерка мегӯянд намедонам. ҳамин хеле пур. намай дарахтҳо ҳамаш венгерка. дарунаш пур бастагӣ то охира. имрӯз гуфтанд ки омада мечинанд пага клиентошам омада салака. Напурсидам чанд пули. Манин олуи венгерка. Манин венгерка. ҳамдорони азиз, нокам доштиян акам. аввал хай мана ангур гуфтам, бо фақат даҳаним ангур. себои самаренкаш. Симиренка. ана ин нок. ин нокро акаи Усмон ноки шаҳри сабзӣ гуфтанд. бисёр ноки ба мазза гуфтанд. бисёр кардааст ҳаминҷода. худаш аз худаш нокҳои дастпарвари худаш аст, пайвандҳои худаш аст. ин себро бинед чӣ бисёр бастагӣ. худо насиб кунад ва акаи Усмон барои меҳнаташ. ана ҳамдиёрони азиз, як навор аз олуи венгерка ман дар шумо нишон додам. олуи венгерка. мана дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурвабо бошед.